Ассалому алайкум дӯстони меҳрубони ман, подписчикои канали ман. Умедворам ки ҳама каса хуб ҳастен. Хушомаден ҳама каса ба канали ман. Иҷада боша ба хоҳиши як хоҳарҷонмон боша чагалда кадистам. Маҳсулотиш боша об, намак, дрожжу ор дар корай, баъд зелен. Баъди расидани хамираш боша зелен реза мекунем, меандозем дадраш. Иҷа аввал косара шуштум, дадрнаш оби гармака андохтамо. Айболош боша як қошуқ намак андохтагиюм, як қошуқча дрожж андохтагиюм. Ба ор даме андозему систакак мешӯрем да. Хамири чагалдака боша сахтак намешӯрам. Систакак мешӯрем. Апаҷону хоҳарҷонои ман, ай ҳамаи шумо миннатдорум, дӯстони меҳрубони ман. Ҳаматона дӯст медорум. Ман хурсандам ки вақти худтона дареғ надошта видеои маро тамошо мекунен, комментариҳои беҳтарин менависен, лайк мемонен. Видеои маро интизор буден, дар комментария менависен. Ҳаматона дӯст медорум, дӯстони меҳрубон. Беҳтаринен ҳамаи шумо. Ина мехе чагалдака мешӯрем, болошам мепӯшонем. То расиданашам мемонем меиста. То расидани чагалдак мона боша зелен мегирем. Зелена хушрӯ карда тоза мекунем, мешӯему, реза мекунем. Апаҷону хоҳарҷоно, бовар кунен ҳамин суханҳои шумо, комментариҳои беҳтарини шумо мада як рӯҳияи тоза мебахшада бо влогҳои нав пешкаши шумо кунам. Набошад дар хонам устод дорум. Боз комментариҳои шуморо мехонам, мегӯям биё баҳри шумо ягон чӣ навор кунаму, монум тамошо кунем. Ин аҷада боша пиёзай, гашничай, занҷабилаю, пудинаи баҳорияй ба дӯстони меҳрубон. Дар комментариҳо нависагианд ки ай алафҳои баҳор ҳарчӣ пазен монен гуфта дӯстони меҳрубон. Бароям гапҳои шумо шуда ман бозор рафтум, бовар кунед ҳама чизои баҳорӣ, чизои испалоқу пудинаю ҳамхелчиҳо харида овардам. бовар кунед бекор намешавам ки ҳамира самбуса кунам. Самбуса хоҳиш кардагӣ будем. Хай насиб иншоалло влогома якта бировардан мегирам. Кӯшиш мекунам ки баҳри шумо навори нав ба нав монам. Ин ҳамихе зеленуро хушрӯ карда ҳамаакша реза мекунем. Иҷа нав нигоҳ мекунам дар наворум. Стаканои шуштагимам хай наворда омадай. Тофтестай кӯдако дуруст шуд, очаҷон трайфл кунем мегӯянд. Насиб як рӯз трайфл мекунам, бо барои шумо навор мекунам дӯстони меҳрубон. Ҳамиҷа боша ҳам барои шумо видеомда озвучка кардистам, ҳам салати сезра кардистам дӯстони меҳрубон. Барои музикое ки дар влогҳо мемонам, бисёри баъд навистестен дӯстони меҳрубон. Хай насиб иншоалло. Кӯшиш мекунам наворои бе музика бирорам да. Охи вақти кор кардани мода мақсад кӯдако овоз мебироранд, бозӣ мекунанд, овози кӯдако мебирояд. Барои гӯш харош набошада гӯши шумо гуфта хай мақсад ба музика мемонем ки мақсад ҳархела овоз наравада дӯстони меҳрубон. Ака видеои маро мисол ай 9 минут 10 минут зиёдтанда магарим ки 9-10 минут шинем фақат гап занем блогмона бирорем бисёри баъд гап мезанида ба мақсад яхел одамода мефуранд мақсад маъқул ҳастай нестай мисол нагӯянд ки гапи бисёр мезанад чихелай хай яхе занҳое ҳастанд ки гапа бисёр вай намекунанд фақатам рецепт мехоҳанда. Ман дар ҳама влогом гап мезанам ку апаҷону хоҳарҷоно ман ягон рецепта паноҳӣ намекунам аз шумо. Чизе ҳастай ман дар шумо нишон медиҳам дӯстони меҳрубон. Ман кӯшиш мекунам ки як зани тоҷик якчи ёдгира ба мо раҳмат гӯяда. Мақсад дӯстон ягон чиза ман паноҳӣ намекунам. Дар наворум бисёрай торти бисквит мақсад причуда, чакчак, самбусои ҳархела мақсад мондагиам влогомда. Ягон чи ҳамина бовар кунед ман вай кардагӣ нестам да, паноҳӣ кардагӣ нестам. Ягон рецептша мақсад аз шумо паноҳ кардагӣ нестам. Ди набуд кай буда як влог дуромадум якта апаҷон нависиян як влогда ки чанд бор шуд рецепти причударо зора мекунем наменависӣ. Ман хиёл мекунам як бор гуфтан кати мақсад кори ҳамон одаме ки хоҳиш мекунад буд кунӣ беҳтарин айда дӯстони меҳрубон. Тим боле чанд бор зора кардан чи дар корай. Ҳамаи мо мусулмонем, ҳамаи мо бандаи худоем мақсад. Хиёл мекунам ами мусулмон ба мусулмон зора карданаш ҷоиз нест айда дӯстони меҳрубон.
Апаҷону хоҳарҷонои ман, иҷода бошад ширкати Атомира ба шумо тавсия додистам. Апаҷони мо кор мекунанд, шуморо ба кор даъват мекунанд. Дар ширкати Атомӣ беҳтарин маҳсулотҳо ҳастанд. Аз ҷумла хемахемуш бошад, кушон, зубной паста, беҳтарин дорувориҳо дорад. Барои харобшавӣ, барои фарбешавӣ дорад духтаро. Сабаби кор кардани ҳамин апаҷон ҳамин будае, ки саломатишон набудай. Вақте ки хемахема мегиранд, истифода мебаранд, саломатиёшон хуб мешавад. Баъд ба кор шурӯъ мекунанд. Вақте ки регистратсия шавӣ, ҳамин маҳсулотҳои Атомӣ бошад, баъди регистратсия шудан арзон меғалта шумо дада бор ки хариден. Барои ҳамин духтаракое ки кор кардан мехоҳен ё ки барои саломатии хешу наздиконтон дору хариданӣ бошед, маҳсулот хариданӣ бошед, дароен ба ҳамин рақамҳои рӯи экран будан нависен, худтона регистратсия кунен, беҳтарин маҳсулотҳоро гирифта истифода барен. Духтаро марҳамат кунен. Ина ҷада боша хамири чагалдаки ман расидай. Ина бинен чӣ қадр хушрӯ дам кардай ваздуш нишидай. Як қушуқа мегирем, барои ҳамин ваздушни дам кардагиёш поён фуромаданаш боша, аввал мекобемшаю, баъд зелена меандозем. Баъди зелена андохтан хушрӯ карда ба дастмон якҷояш мекунем да. Иҷа дар ҳамин стиральни поёни ҳамин кухни гарнитурумда стиральни май либосаш теста будам, овози ҳамо омада. Хай гӯшхарош боша бахшиш апаҷону хоҳарҷоно. Ҳамин чагалдака мо ду намуд мекунем да, дӯстони меҳрубон. Як хеле шуда баъди ҳамин расиданаш кати зелен тухм меандозем. Иҷа боша ман тухм андохтагӣ нестам да. Ина иҷа дар дег рӯғана меандозему, мемонем камтар метаспа. Баъд чагалдакоя як дона андохта пухта гирифтан мегирем. Ина иҷада бинен вақте ки чагалдака зелен андохтум, камакак шидагӣ буда, ба рӯша пӯшондум, гуфтум хай як дамак беста то рӯған таспидана. Нигоҳ мекунам ҳам хе дам кадае ки мара кофтанӣ буромадай да хамири ма. Иҷа баъд чагалдака гирифтуму дар дег андохтум ки пилта пастар буда. Вақти абедай ҳама хӯрок мепазанда. Баъд дар рӯи газм пухтагиём. Хада инҷа пухтум ки пастар буда. Вақте ки алови паста чагалдака андозӣ, вай мақсад рӯғана дар худаш мекашада. Барои ҳамо гуфтум рӯғана дар худаш накашаю, дар газм пухтагиём ба. Насиб карда бошад дар наворум ҳам хеле камтар гап задан дар кор да. Мақсад вақте ки ютубам хеле ки вақте ки гап назанем, ба просмотрам наметия нағз да. Мақсад ютуб да аҳамият додум, чанд қадр ки гап зани просмотрам ха нағз мешуда. Хай просмотр нағз шава, мақсад мо да як мотиватсия мешавад ки бо влогои нав бурорем да, дӯстони меҳрубон. Ина дӯстони меҳрубон, чагалдакои ма кадагӣ чӣ хел сирхаки хушрӯ дам дама кадистиян. Ина мехе пухта ҳамаша мегирум ба.
ина мехоҳӣ ҳамаи чагалдакома пухта гирифтум дӯстони меҳрубон. Ина нимша гирифтум, хай навор кардум. Бинед чӣ хел хушрӯ омадагӣ. Хайр дӯстони меҳрубон, то наворҳои оянда Худо нигаҳбони мову шумо бошад. Дар паноҳи Аллоҳ бошед.